рӯзе дар кӯча гузаргоҳ истода будам. кампире паҳлӯям буд. кампир кабудӣ мефурохт. дар наздаш кабудӣ буд. як ҷавон омад, пурсид ки хола кабудӣ чанд пул? гуфт 1 сомон бачам. гуфте ихе қимат 50 дирам намешавад? аллакай дар арзонкунӣ гузашт. арзон намешавад дигару дигар. аслан як чиз сабаб мешавад, атрофи ӯ гап мезанем. нигоҳ кардам ба ҳамон ҷавон ва як лаҳза тасаввур кардам, агар ягон ресторан шинем ё тарабхона ё умуман ягон коре ки набошад, арзиши 5 сомона бошад, ҳолатҳое мешавад ки мо 10 сомон медиҳем. ҳамон духтари зеборо мегӯем ки не здачи дар кор нест. мо ҳамин гуна мегӯем ки яъне ки бақияш дар кор нест ё бақияш монад. акнун фаҳмидед ки ман чӣ гуфтанӣ будам. барнома шурӯъ шуд. ба ҳамаи шумо шаб бахайр мегӯям ва саломатӣ хоҳон ҳастам. ассалому алайкум. дар кӯча нафароне ҳастанд ки талбандагӣ намекунанд, яъне ғурурашон намебардорад, шарофати инсонии худро зери по намегузоранд, яъне талбандагӣ намекунанд. ҳар чӣ ки дар хонашон ҳаст дар кӯчаҳо мебинед, чӣ лимон аст, чӣ ягон радиоча аст, чӣ ягон чизҳои кӯҳнаро бароварда мефурӯшанд. кабудӣ ҳар чӣ ки ҳаст. мо шарм надошта бо онҳо савдо мекунем. арзон намешавад мегӯем. 1 сомон бошад 50 дирам намешавад мегӯем. мо мегӯем шумо аллакай дар ҳамон майнаи сари худ тоб диҳед. барои ҳамон ҷойҳоеш мешавад пулҳоро намедонем куҷо сарфа кунем, куҷоҳо намеравем. ин ҳар як кас худашро бо тарозуаш кашад. аммо вақте ки нафароеро мебинем ки дар ҳамин кӯча менишинад, шояд ҳамаи ҳамон кабудиҳояш ё ҳамаи ҳамон лимоҳояш 10 сомон нашавад. бовар кунед барои аксари мо 10 сомон ҳеҷ пул аст. ба будану набуданаш бой намешавем. ҳамин 10 сомони мо аз кисамон равад, на камбағал мешавем ё 10 сомон биёяд, на бой мешавем. аммо 10 сомон барои баъзан нафаро рӯзгораш аст.